бинандагони азиз, мехоҳам як хабаре ҳасташ, шумоам огоҳ бошед. ҷасади муовини аввали раиси Орионбонкро аз ҳудуди шаҳри Панҷакен пайдо сохтанд. Шӯҳрат Исматуллоев аз тарафи афроди номаълум чанд моҳ пеш равурда шуда буд ва дар ин ҷиноят ба гуфти прокурори генералӣ 16 нафар даст доранд, 13 нафари онҳо дастрас шудаганд, яъне боздошт шудага ҳастанд. ба гуфти прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, ташхиси дандон нишон дод, ки ҷасади ёфташуда дар ҳақиқат муовини аввали раиси Орионбонк Шӯҳрат Исматуллоев мебошад. аз ин хотир афроди номаълуме ки Шӯҳрат Исматуллоевро гирифта бурда буданд ва қатл расонида буданд, дар ҷустуҷӯ 3 нафараш боқӣ мондаасту халос. ҷасади мазкурро дар дарёи Анзоб партофта шуда аз ҳудуди шаҳри Панҷакен пайдо сохтанд.